ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хонаҳои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. ҳам хона, ҳам замин, ҳам квартира. агар шумо дар мухаллиф чизҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар ватсапи экранмада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор аз куҷо хона қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дута хонаҳои фурӯшӣ ҳастае аз ноҳияи Рӯдаки, яъне ки территорияи Душанбе ҳастае. ҳастае территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Исоҳ, шаҳри Душанбе, шаҳри Бухта, территорияи Сарбанд, Левакан, шаҳри Турсунзода, ҳастае территорияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯлов, Ваҳдат, Ҳисор ва дигар тарафҳо ҳастанд ки нархҳо сар мешаванд аз 40-45 ҳазор сомон ки то нархҳои болоша ҳастае ва якхонага, духонага, сехонага аз шаҳру ноҳияҳои мақсад Тоҷикистон ҳастае. аз Душанбе, Ваҳдат, Исоҳ, шаҳри Бухтарам якхонага, духонага, сехонага, аз Душанбеам вариантҳои хуб ҳастае. опшин навори хуб шудаги ҳаста, метавонед ки то охираш тамошо кунед. ва курси имрӯза бошад 108 сомону 50 дирҳам ҳастае. мо бошад навори имрӯза расам мекунем, мегзарем ба навори имрӯза. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз самти Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд, намедонам ба ки муроҷиат кунам. мо ба шумо тавсия метиҳем компания Акаи Нозими. Акаи Нозим уже чанд сола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва гирифта ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Файзобод, Рӯдаки, дӯстони аз Бухтар, Калхозобод, Хумсанги, Кӯлоб, Московский, опшим территорияи хатмон варда мерасонанд. дӯстони азиз, агар борои шумо 800 кило боло боша, худашон рафта мегиранд ва скидка мекунанд. мақсад ки кадоме ки айноми кадали мо гап мезанад, бо ягон скидка ва муомила дорад. дӯстони азиз, компанияи боварӣ, компанияи дӯстони азиз, яъне ки гурӯзаперевозка Акаи Нозим. марамат шахсоне ки дӯстони азиз бор равон кардан мехоҳед, ай метро катлининг на марамат дар Акаи Нозим бортона рӯй кунед. ягон саволтон боша, агар метавонед ки дар ҳамин сета рақамҳо, ҳар се рақамҳо шо кор мекунад, ҳар сета ватсап рақамҳои Тоҷикистон, дар рақами Россия. марамат занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам, метавонед ки бор рӯй кунед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, срочное қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, дар деҳаи қиблаи ҷамоати Охтоқ, маҳаллаи Навбуниёд. дӯстони азиз, Айжилмастив ҳамагӣ 6 километр. боз мегӯям маълумотша, ноҳияи Рӯдаки, деҳаи қиблаи ҷамоати Охтоқ, маҳаллаи Навбуниёд, Айжилмастив ҳамагӣ 6 километр. ҷойи хубда, ҷойи ободӣ, ҷойи беҳтарин. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки об свет дорад. 6 сотиқ замин, 3 дар хона бо подвал. дӯстонат подвал ча метавонад ки ягон хона кунед, ягон чиш мешавад, тагаш калон ҳастае. як подвали калон, дӯстони азиз, об свет ҳастае, гирдаш мақсад чанд тарафаш маҳкам. ҳуҷҷатҳои хона, дӯстони азиз, садқоида ҳастае, ҳаммом, қати кухнӣ дар дуруни хона ҳастае ва ҳоҷатхонааш берун дар. дӯстони азиз, хонаҳо ремонт кардагӣ ҳастае, фақат медоред зиндагӣ мекунед. хона мегӯяд дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 350 ҳазор сомон ки боз мегӯяд муомилаи хуби хуб дорад. 350 боз муомила дорад. ҳар ду рақамҳошо рақамҳои ҳисобшуна, ҳар душ кор мекунад. рақамҳои мегафон 93 ва рақамҳои дигариш 89 ишта ватсап дорад. шахсоне ки мехаред мегӯяд биёд аз пеш бинед, махкумтон шид, муомилаи хуб мешавад. боз якчанд намуд дарахтонам дӯстони азиз дорад. ина рақамҳои ватсап, рақамҳои дастишон, шахсоне ки мехаред вариантҳои хуб ҳастае, марамат занг занед, маълумотша гиред. дӯстони азиз, шумо дам агар мухаллиф хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техникаон, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат дар рақамҳои болобуда 20 рӯй кунем. ватсап, имо, телеграм ҳастае, рӯй кунем, реклама мекунем. лайкҳо разанед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, поёни Корвон, пеши Мошинбозор, конечкаи маршрути 41. дӯстони азиз, ноҳияи Рӯдаки, наздикии Мошинбозор, хоб конечкаи маршрути 41. ҷойи беҳтарин, ҳама чи дар наздикииш. 6 сотиқ замин маслиҳат дорад ки ду хонаи калон кардагӣ ҳастае ки об, свет, ҳуҷҷат, дӯстони азиз, дорад. ҷойи беҳтарин буд, ҳавои тоза, дӯстони азиз, поёни Корвон, дӯстони азиз, хоб пеши Мошинбозор. хоб барои одамое ки ҷои гов молам мекунанд, дар иҷа мешавад. дӯстони азиз, одамое ки мисол ки гов мол кардани ҳастанд, иҷа мешавад. хоб хай дигар машқат фоида дурунои хонане ки беремонтош пурра нест. дӯстони азиз, дурунош яъне камтар кор дорад. хоб хона мегӯяд дастрочна фурӯхта мешавад, нархи арзон кати мондаган 180 ҳазор сомонӣ ки боз муомила мегӯяд мешавад.
нархи ҳамин хона 180 та бо муомила мешавад. ноҳияи рӯдакӣ наздикии дӯстони азиз бозори корҳом, мақсад ки пеши мошини бозор конечкаи маршрути 41 да. ина бо рақамҳои соҳибшон ҳастанд. Рақамҳои мегафон дастӣ 22 ҳастанд кор мекунад ва рақамҳои растӣ ахира 30 инашда ватсап дорад. вариантҳои гов мол кардан ҳам мегӯяд мешавад. ягон савол доред, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона шумо хоҳед фаҳмидан, шумо фақат дар ватсап шумо нависед ёки занг занед, ҳамаашро ба шумо фаҳмонда метавонед ки бо мақсад чӣ мекунад муомила аниқ мешавад, маромад тамос гиред. мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. дӯстони азиз, дар ва решоткаи фурӯшӣ ҳастад ки ҳозир ба шумо мефаҳмонем. дар ва решоткаи фурӯшӣ якум дари майдакаш дӯстони азиз 85 ба 10 ҳастад ки фурӯшӣ ҳастад. нархаш 1200 сомон ҳастад ки дарои бавқат барои бисёр чизо мешавад. дари дуқаваташ ҳастад ки 113 ба 2 дӯстони азиз. дари дутақааш 113 ба 2 ҳастад. нархи инаш 1500 сомон ҳастад. хоб ҳастад решоткаи фурӯшӣ дӯстони азиз ки решотка ҳастад барои ягон склад мешавад. 345 ба 170 ҳастад. нархи инаш 1900 сомон. решотка дӯстони азиз барои мисол склад барои бисёр чизо мешавад. дар навор дестем. дараш ҳам дӯстони азиз фурӯшӣ ҳастад 85 ба 2 1200 сомон бо ягон сом мегзарам ва дари дуқаваташ 113 ба 10 ҳастад. инаш 1500 сом ва решотка ҳамон чизош ки комплект дар решоткаи холӣ 345 ба 170 инаш нархаш 1900 сомон бо ягон сом мегзарам. ино қарор доранд дар тарафи душанбе дӯстона тарафи 9 километр ҳазрати мавлоно мирзобек дӯстони азиз. шахсоне ки ҳамин чизо дар кор ҳастанд маромад занг занед срочнай бо ягон сом муомила мекунанд. хоб дӯстони азиз, решотка ду дари майдаша дорад дӯстони азиз барои склад лобои чӣ мешавад. ду дари майдак ҳастанд. ина рақамош ҳастад кадоми дар кор ҳастад ки мисоли решотка маромад занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон. срочнай қарор дорад дар шаҳри турсунзода дар ҷамоати деҳоти навбод деҳаи истиқлол. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастад ки бо гӯшти пухта болош пӯшондагӣ аст дӯстони азиз. дигар шикатори ёш мондагӣ ҳастад ишохтон мекунем. хона полни худ бо гӯшти пухта дӯстони азиз. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% гирдаш маҳкам. нархи хона 210 000 сомон ҳастад. боз мегӯяд муомила мешавад. хоб ина рақамошон ҳастад рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсап. шахсоне ки мехаред ай шаҳри турсунзода ҷамоати деҳоти навбод деҳаи истиқлол да. хона хай коробка ҳастад. мақсад гӯшти пухта кардӣ ҳамиш зур ҳастад мустаҳкам. шахсоне ки мехаред маромад дигар маълумоти пурраша гиред соҳибаш ҳамин қадр маълумот додагӣ ҳастад. одамое ки дар ҳамин навори мо хона тамошо мекунанд агар ки наёфтаед хонаи маҳқулӣ ё квартира замин маҳқулӣ дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона лозим ҳастад. мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. шумо ҳам я лайкера фаромӯш накунед лайкора занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон. срочнай қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ гипразем кӯчаи сомон. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 хона кардагӣ ҳастад ки об свет ҳастад. ремонтош ҳамаш қоидавӣ. 2 сотиқ замин 5 дар хона дар гипразем дӯстони азиз. хоб ошхона баня кухни ҳай ҳавлиш майдака 2 сотиқи ров наста неста намедонам бухтон дӯстони азиз ай соҳибшо пурсидан қа маълумота 2 сотиқ наистагиан. хонаош калон 5 дар хона ҳавличаш майдака дӯстони ошхона баня кухни ҳама чӣ термин об свет дорад. ремонтшам беҳтарин ай. хона мегӯяд дасрочна фурӯхта мешавад бо нархи 480 000 сомонӣ ки боз мегӯяд ҳамира муомила мекунем. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафонии соҳибшона. шахсоне ки мехаред ягон маълумоти иловагӣ мехоҳед ай ҳамин хона фаҳмидам шумо занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳам. ин ҳамин қадр маълумот. дӯстони азиз, одамое ки хонаи фурӯшӣ доред замин квартира хоҳед ки реклама монда дар рақамҳои болобуда 20 рӯй кунед реклама мекунем. хоҳиш ки лайкора занед навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ дар наздикии мактаби ушунский гуфтагӣ ҳастад соҳибшон. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастад ки гирдванаш полни худ дӯстони азиз маҳкам ҳастад. бо пилус мегӯяд 3 дар хона дорад. бо фундаментош мегӯяд бардоштагӣ ҳастад дӯстони азиз. боз хонаи тайёрам дорад. хоб нашод ҳуҷҷаташон мегӯяд ягон чӣ нафтагӣ неста мақсад ки хитоб мепурсем. ҳоҷатхона баня дӯстони азиз ҳастад. медорои зиндагӣ мекунед ноҳияи абдураҳмони ҷомеъ мактаб пеши мактаби ушунский. хоб хай саддиқ бозор ҳамаш мегӯяд дар наздикишай.
хонаро мегӯяд дастфурӯшро мефурӯшем бо нархи 330 000 сомон ки боз мегӯяд муомила ва савдо дорад. дӯстон аз шахсоне ки ҳамин хонаро маъқул кардан ягон маълумоту иловагӣ хӯрен агар ҳамин аниқша фаҳмидан конкретно фаҳмидан дар рақамҳои поёмда тисел аст занг занед маълумотои пурра аниқша аз соҳибашон гиред. хона хай ҳавлиш дӯстон азиз маъида будай гирдванаш маҳкам хона пона дошта барои зиндагӣ боз плюс фундамент бардоштагӣ аст. марамат дигар маълумотои пурра аниқ аз рақамҳои тиселаи поёмда. қадоме то ки дар навор наёфтем хонаи маъқул дар комментари нависем дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри левака яъне ки ноҳияи сарбан ҷамоати туяш дӯстони азиз. 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки бо об свет таъмин аст дӯстони азиз. ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстони азиз гирдаш мегӯяд маҳкам дар шаҳраки левакан ҷамоати туёш дӯстон яъне ки туёш ҳамин хел маълумот соҳибшон нависанд 3 дар хона кардагӣ аст об свет дорад. хона мегӯяд дастфурӯшона фурӯхта мешавад бо нархи 144 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. 144 000 сомон аст боз муомила мешавад. ягон саволтон боша ягон маълумоту иловагӣ оиди хона шумо агар хоҳем фаҳмидан метавонед ки дар рақамҳои поёмда ва видео аст занг занем маълумотро дӯстон азиз бо пурсида гирем. шумо ҳам дастгирӣ кунед дӯстон азиз я лайктон назанед навор дар рафиқотон путан мақсад ки тамроӣ кунед рафиқотон аз дилкаша ва кадоме ки мисол ки хонахаре заминхаре дар комментариҳо пешкаш мекунед одамои фурӯшанда дар рақамҳои 20 рӯй кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисордар дар деҳаи уртабуз. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 хона кардагӣ аст ки ремонтуш нопурра хона коробка мақсад ки камтар сохтмон рангубор мекунем. дӯстон азиз маълумотша бисёр соҳибшон гуфтагӣ нест. нархи хонаро мега 80 000 сомон гуфтесиян боз мегӯяд муомила мешавад на рақамошон дар поёни видео. шаҳри ҳисор деҳаи уртабуз 2 сотиқ замин 2 дар хона хонаш катор кардагӣ аст фақат рангубор дигар корош мондагиам яъне ки таи 90% кардагӣ аст. ин рақамошон аст дар поёни видео. шахсоне ки хеле хонаи арзон дар комментария хоҳиш кардем ва баҳри шумо хонаи арзон марамат метавонед занг занед маълумоти пурра аниша бо гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи сино дӯстони азиз дар пушти управлении гаи гуфтагӣ аст дӯстони азиз яъне ки доми 2 этажаи шахсӣ аст ранги ҳавлӣ борияй ҳам дом кардагӣ 2 ошона аст дар дӯстони азиз дар дуюмаш қарор дорад бо маша бо фаҳмонда метиҳем. 2 хонага дар дуюм ошона дӯстони азиз доми 2 ошона аст ранги хонаи заминӣ борияй шахсияй 50 квадрати метрай. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис дӯстони азиз хайрим хел чиzoи забона дӯстони азиз дорад. хоб дар ноҳияи сино нархаш мегӯяд 330 000 сомон аст боз мегӯяд муомила мешавад дӯстони азиз бо метавонед ки маълумотаи аниқи пурраша бо аз соҳибшон як бор гирем. ранги мақсад ки хонаи заминӣ домчаи 2 ошона кардагӣ аст дӯстони азиз намиҷа қарор доштааст. на рақамҳои соҳибшон занг занед маълумотаи аниқ пурраша гирем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри бухтар шаҳри хурғунтепа дар кӯчаи норин дӯстони азиз рӯпарӯи банки эсхата ва дигар чизҳои лозимӣ. 2 хонага квартира аст дӯстони азиз дар якум ошона қарор дорад 34 квадрати метр дӯстони азиз мақсад ки проекти якхонагай хеле ранги 2 хонага кана чи хеле кардаган ки обшим 34 квадрат 2 хонага мишел гуфтай соҳибшон. боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис дӯстони азиз дорад. хоб дом мега 2 этажа аст дар якумаш қарор дорад дӯстони азиз балконча мега дорад подвал мега дорад дӯстони азиз хона мегӯяд кришача трезаҳош мега ҳамаш мегӯяд пластикӣ туалет ваннаш ҳамаш мегӯяд якҷоя дӯстони азиз лекин кушода аст ориентир рӯпарӯи банки эсхата. хоб нархаш мегӯяд 210 000 сомон аст боз мегӯяд ягон чи муомила мекунед. нархи ҳамин квартира 210 000 сомон аст боз муомила доштааст 34 квадрат марамат рақамош аст мегафон метавонед занг занед маълумотша гирем. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар ноҳияи конибодом дар кӯчаи наврӯз гуфтагӣ аст яъне ки деҳа ёки ҷамоат ёки участкаи наврӯз ноҳияи конибодом шаҳри хуҷанд 5 сотиқ замин аст ки дӯстон аз камтар маҳсулотоиш мақсад ки уже хонаро овардагӣ ҳастанд камтар мақсад временка гӯем. нархаш мегӯяд 45 000 сомон аст боз муомила гирдванаш одамо зиндагӣ дорад лаби роҳ дай 5 сотиқ замин нархаш 45 дар
ноҳияи кӯни будум. кадоме ки дар кор аст рақамош наста мегафон шахсоне ки мехарин ягон саволо иловаги ягон маълумот хоҳен агар оиди ҳамин замин ҳамин маҳсулот фаҳмида барома занг ба шумо боша фаҳмода метиҳам. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гравзавод ки поёни кору маҳаллаи Гравзавод. духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 56 квадрати метри квадрати кушодаи хобоб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухня термис ва мошинка пошинка ҳамаш дорад ки бо баъзе чиёшон мегӯяд фурӯхта мешавад баъзе чиёшон мегӯяд мемонем баъзеша мегӯяд инаша хутон маслиҳат мекунем. Ремонтчам ремонти хуб астае шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни корвон маҳаллаи Гравзавод азиз. қисман бо баъзе чиёшон мегӯяд фурӯхта мешавад. нархи квартира мегӯяд 445,000 сомонӣ астае ки боз муомилаи хуби хуб дорад. бинем мега маъқул томошед арзон ва савдои хуб мекунем. ина рақамош аст рақамои мегафони соҳибшон марама шахсоне ки мехарем занг занем маълумоти пурраша гирем. одамое ки хона замин квартира мошин дорем хоҳем ки реклама мода марама дар рақамои болобударо мо реклама мекунем. шахсоне ки хонахар заминхар квартира харидем дар комментария нависен мо дар видео пешкаштон мекунем. ин буд навори имзои мо то видеои оянда.